дуруд шумо дар рӯи мавҷи радиои муҳоҷир қарор доред ва охирин таҳаввулоти имрӯзаи тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман манзуратон мегардонем. имрӯз 2 декабри 2020 сол аст. дар ҷараёни нишасти созмони паймони амнияти дастаҷамъӣ президенти русия Владимир Путин масъалаи амният дар минтақаи Осиёи марказиро ба ҳамён гузошт. Владимир Путин афзуд ки Тоҷикистон дар ин раванд нақши махсус дорад. мехостам нақши махсуси Тоҷикистонро дар пешгирии таҳдидҳое ки аз кишварҳои ҳамсоя меоянд қайд кунам, гуфтааст президенти Русия. Владимир Путин афзудааст ки Тоҷикистон дар самти ҷилавгирӣ аз гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва терроризм кори азими мусбатеро анҷом медиҳад. қайд карда шудааст ки Русия минбаъд низ Тоҷикистонро дар масъалаҳои амният дастгирӣ хоҳад кард, аз ҷумла бо истифода аз имконоти сохторҳои низомии Русия. хотиррасон мекунем ки имрӯз ҷаласаи сарони кишварҳои узви созмони амнияти дастаҷамъӣ дар шакли видеоконференс баргузор гардид ки дар он президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, сарвазири ҷумҳурии Арманистон Никол Пашинян, президенти ҷумҳурии Беларус Александр Лукашенко, президенти ҷумҳурии Қазоқистон Қосимжомарт Тоқаев, иҷрокунандаи вазифаи президент, раиси Жагоргӯкенеши ҷумҳурии Қирғизистон Талант Мамитов, президенти Федератсияи Русия Владимир Путин, табири кулли созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ Станислав Зас ва ҳамчунин раиси ассамблеяи байнипарлумонии созмони амнияти дастаҷамъӣ, раиси Думаи давлатии Маҷлиси федералии Федератсияи Русия Вячеслав Володин ширкат доштанд. нашри хабареро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед. ба мавзӯи дигар мегузорем. дар шаҳри Митиши вилояти Москав мақомоти тафтишотӣ як муҳоҷирзани соли таваллудаш 1990-ро дар куштори тифли навзодаш гумонбар медонанд. гуфта мешавад дар хабари нашр гардида дар сомонаи кумитаи тафтишоти Федератсияи Русия оид ба вилояти Москав. طبق маълумоти пешакии муфаттишон, рӯзи 28 ноябр дар шаҳри Митиши вилояти Москав ҷасади кӯдаки навзоди фавтида дар манзили иҷора бе нишонаҳои зоҳирии марги маҷбурӣ ёфт шуд. طبق хулосаи ташхиси тиббии додгоҳӣ, марги тифли навзод дар натиҷаи осеби пӯшидаи косахонаи сар рух додааст. дар хабар дарж мекардад ки зани гумонбаршаванда муҳоҷири меҳнатӣ буда, шаҳрванди яке аз кишварҳои Иттиҳоди давлатҳои мустақил аст ки соли таваллудаш 1990 мебошад. илова мегардад ки ӯ ҳангоми дар 38-мин ҳафтаи ҳомиладорӣ дар фурсати дастрасе вақте дар манзили истиқоматиашон набудани ҳеҷ кас мустақилона кӯдаки дар батнаш бударо таваллуд кардааст. ҳоло ин зан боздошт шуда, муфаттишон ӯро бозпурсӣ доранд. ҳама ҳолатҳо ва сабабҳои содир кардани ҷиноят муқаррар карда мешавад. идомаи хабарҳо ва аз Русия ба Қазоқистон меравем. дар 6 моҳи охир 3000 муҳоҷири тоҷик аз Қазоқистон ба Тоҷикистон баргаштанд. иттилоъ медиҳад дафтари матбуоти созмони байналмилалии муҳоҷират. طبق اطلاع رسمی 1 دکبر باز 376 شهروند جمهوری توانستند به تاجیکستان انتقال یابند. طبری که در خبر دفتر مطبوعات سازمان بین‌المللی مهاجرت قید کرده شده است، مهاجران از تاجیکستان اساساً در نقطه سرحدی ژیبکجولی شیمکنت قزاقستان جمع آمده، سرحد قزاقستان ازبکستان را عبور نموده، سپس به ولایت سوغدی تاجیکستان میرسند. بسیار شهروندان تاجیکستان از ولایت‌های قرغنده، پاولادار و پتروپاولسک و ولایت چیمکنت آمدند. واضح کرده شده است که مهاجران تقریباً 30 ساعت را در راه گذرانیده 1400 کیلومتر را طی کردند. баргаштани дастаҷамъии муҳоҷиронро коршиносон чунин шарҳ доданд: аз оғози буҳрон фаъолияти соҳибкорӣ ба таври назаррас коҳиш ёфт, бозорҳо баста шуданд, талаботи корӣ дар майдонҳои сохтмонӣ ва хидматрасонии Қазоқистон низ кам гардиданд, ки ин раванд муҳоҷиронро водор кард то ба ватани худ баргарданд, омадааст дар хабар. бори аввал созмони байналмилалии муҳоҷират дар ҳамкории зич бо мақомоти дахлдории Тоҷикистону Қазоқистон ва Ӯзбекистон 6 моҳи пеш бозгашти ихтиёрии муҳоҷиронро ба Тоҷикистон ташкил кард. таъкид мегардад ки бозгашти муҳоҷирон ба ватан ба туфайли талошҳои муштараки вазоратҳои корҳои хориҷӣ, сафоратхонаҳо ва шӯъбаҳои хадамоти муҳоҷирати Қазоқистон, Тоҷикистон ва Ӯзбекистон имконпазир гардиданд.
тафсили хабарҳои охирини тоҷикистон ва ҷаҳонро шумо мустақиман дар рӯи мавҷи радиои муҷир мешунавед. Ба Москав бармегардем. раёсати сиёсати миллӣ ва робитаҳои байни минтақавии ҳукумати шаҳри Москав пешниҳод мекунад, ки дар пойтахти Русия марказҳои мутобиқшавӣ ва ҳамгироии муҳоҷирон ташкил карда шаванд. Дар ин бора зимни баргузории форуми чоруми васоити ахбори оммаи минтақавӣ Виталий Сучков изҳор дошт. инчунин қайд карда шуд, ки ҳукумати Москав диққати бештарро барои гузарондани фестивалҳо, идҳои миллӣ ва чорабиниҳои фарҳангии байни миллатҳо равона мекунад. ин ба рушди дониши мутақобила ва ғанӣ гардидани фарҳанги халқу миллатҳо, инчунин раванди ҳамгироии байни муҳоҷиронро имкон фароҳам меорад. иштирокчиёни форум, рӯзноманигорон, фаъолони иҷтимоӣ ва ҳуқуқшиносону намояндагони ҳукумати шаҳри Москав ва 51 минтақаи Русия ширкат ва масъалаҳои будубоши муҳоҷирони меҳнатиро муҳокима карданд, ки чӣ гуна пандемия ба кори васоити ахбори омма, тиҷорат ва зиндагии муҳоҷирони меҳнатӣ таъсири манфӣ гузошт. дар моҳи декабр ширкати ҳавопаймоии ватани Somon Air аз шаҳрҳои гуногуни Русия ба Тоҷикистон 146 адад парвозҳои содиротиро анҷом медиҳад, ки ба ин парвозҳо танҳо шаҳрвандони Тоҷикистон роҳ меёбанд. дар моҳи ноябр низ ширкати Somon Air зиёда аз 100 парвози чартерии содиротиро анҷом дода буд. Он замон бино ба иттилои хабаргузориҳо нархи чиптаи ҳавопаймоӣ 395 евро гуфта мешуд. сабаби баландии нархи чипта дар он арзёбӣ мегардид, ки тайёраҳои ширкат аз Тоҷикистон ба шаҳрҳои Русия бе мусофир парвоз мекунанд, ки ин сабаб гашта аст аз нархҳои муқаррарӣ ширкат нархи чиптаҳои парвозҳои содиротиро барои рӯйпӯш кардани хароҷотҳояш боло барад. тайёраҳои ширкати Somon Air то санаи охири моҳ, яъне то рӯзи 31 декабр зиёда аз 146 адад парвозҳои содиротиро аз шаҳрҳои Москав, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Қазон, Новосибирск, Сургут, Красноярск, Краснодар ва Иркутск ба шаҳри Душанбеи Тоҷикистон анҷом хоҳанд дод. арзиши чиптаҳои ҳавопаймоии ширкати ҳавонавардии Somon Air барои моҳи декабр ҳоло эълон нашудааст, вале ба эҳтимоли зиёд нархҳои парвозҳо дар моҳи декабр ба нархҳои парвозҳои дар моҳи ноябр анҷом додашуда баробар мебошад. камо зиёдшавии нархи чиптаҳоро низ аз эҳтимол дур намедонем, чун ҳоло ширкати Somon Air нархи расмии тасдиқ гардида барои парвозҳои моҳи декабрро эълон накардааст. ширкати сохтмонии Ренессанс технологияи Москав аз намояндагии хадамоти муҳоҷирати вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон дар Русия дархост кардааст, ки ҷалби мутахассисони тоҷикро дар коҳиҳои сохтмонӣ васалкунӣ дар соҳаи сохтмони манзил дар Москав таъмин кунад. аз плюс аз қавли Иброҳим Аҳмадов, сухангӯи намояндагии хадамоти муҳоҷирати Тоҷикистон дар Русия менависад, ки аризаи расмӣ оид ба ҷалби муҳоҷирони меҳнатии тоҷик ба майдонҳои сохтмонии ширкати Ренессанс технология ворид гардидааст. ширкат омодааст, ки тақрибан 650 нафарро бо кор таъмин кунад, барои онҳо ҳуҷҷатҳо тартиб диҳад, хобгоҳ ва маоши доимӣ диҳад, гуфтааст сухангӯи намояндагии хадамоти муҳоҷирати вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия Иброҳим Аҳмадов. дар айни замон ин ширкати сохтмонӣ зиёда аз 600 мутахассис, аз ҷумла 300 хисчин, 200 андовачиён, рангмолҳо ва 150 нафар чилонгарон ва барқчиён ба ин ширкат лозим аст. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Ренессанс технология омодааст, ки ба муҳоҷирони меҳнатии тоҷик ба ҳисоби миёна 60,000 рубл маоши моҳона пардохт кунад. ширкат ҳамчунин ӯҳдадор аст, ки муҳоҷирони меҳнатиро тибқи қонунгузории меҳнати Федератсияи Русия ба кор ҷалб кунад ва музди меҳнатро дар як моҳ 2 маротиба пардохт созад. ҷалби муҳоҷирони меҳнатии тоҷик барои кор дар ширкати сохтмонии Ренессанс технологияи Москав ба воситаи намояндагии хадамоти муҳоҷирати Тоҷикистон дар Русия низ имконпазир аст. тафсили охирин хабарҳои Тоҷикистон ва ҷаҳонро дар рӯи мавҷи радиои муҳоҷир шунидед. саломат бошед. ба шумо истироҳати ва фароғат таманно месозем.